ассалому алайкум бародаро. Харгушои тайёр ҳастаи фурӯшии нару модда. Калифорнийский нар 6 моҳа, нари тайёр. инҷода бо моддаҳо ҳастанд. ба қамондагиемшон хай ба шидан нашидан намедонам. неки ба карафтагиам бетайга калифорнийский модда тайёр. бо инҷода барани нар ҳастай. барани нар тайёр. бо инҷа калифорнийский моддаи тайёр ҳастай. моддаи тайёр рабочий модда. фурӯшиам бародаро. номерумо дар комментария мемонам кадом да дар коре. дар WhatsApp нависем. ай калифорнийский моддаиам иам ба қамондагием. бояд бизоя ба қарибию намедонам шабо. нейшам моддаи ба қамондагияи калифорнийский. иншоаллоҳ бояд бизоям. ящикчаошон инҷа бо великан ҳастай. фландер моддаи ягон бор зоидагӣ нест. весш 5 кило зиёдтай. 5400 ам хеле қариб 5.5 кило. модда фурӯшӣ хоҳишманд боша, марҳамат. бо инҷа харгушои великан ҳастай. фландер модда дetta моддача. дetta моддачаи 5 моҳаям 5.5 моҳа намхелам. весошон сафед 5 кило, сиёҳ 4600 700 намхелам. 5 кило зиёдчаон иншоаллоҳ тайёр мешавад. фурӯшиам меорам. инҷода бо калифорнийский нар бодороем. калифорнийский нар ҳастай. фурӯшӣ надеттаи дига 5 моҳа 5.5 моҳа амхе. нарои тайёр. харидор боша, марҳамат. инҷода хай фокфай дорем, великан дорем. камтар дарш неудобне. великан фландри сафед. нари тайёр. весш ай 5 кило зиёдтай. 5.5 кило қариби 5450 ам хеле. харидоро бошанд, марҳамат. боқӣ худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.